Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш.TG. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаш шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот чад дар ҳамин WhatsApp имои экранамада рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. WhatsApp 24 соат кор мекунад, бо Telegram, WhatsApp ҳам имо пайвастон азиз ҳастае. Хоб, хонаи фурӯши дӯстона дар имза навор қабул кардем аз ноҳияи Қумсангир, территорияи Вахш, территорияи шаҳри Пухта, шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Турсунзода ва квартираҳои якхонага, духонага, сехонага аз Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва Кӯлоб ва дигар тарафҳо дӯстона аст. Нархҳо сар мешаванд аз 35,000 сомонӣ, ки нархҳои арзон кати аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон, ки бо нархҳои арзон аз 35,000 сомон то нархҳои 850,000 сомона хона ҳаста. Ҳар кас ба чени зури худаш яъне хона меёбад. Ва курси имрӯза бошад 118 сомон. Дӯстони азиз, курс камтар агар 2-3 сомон болотар буромада ва шахсоне ки дар навор мисол наёфтанд хонаи маъқул, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим аст. Дар видеои оянда пешкаш мекунем. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Сулҳобод. Дӯстони азиз, ноҳияи Вахш, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Сулҳобод. 25 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр астае, ки об, свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, аловхона, анҷомхона, баня, сарай, кухни, об, свет ҳаст. Боз боғ дорад, ки як зиёда мегӯяд 100 дона мегӯяд дарахтони мевадиҳанда дорад. ҳезумхона дорад, ҳавлӣ бе ниҳоят кушод, 25 сотиқ замин қатъи боғ шуда, зиёда мегӯяд 100 намуд, 100 дарахтони мевадиҳанда дорад, яъне ки одамое ки гиранд зурае. Хонара мегӯяд нархша мегӯяд 400,000 сомон, мегӯяд сирочина, боз мегӯяд муомила мешавад. Нархи хона 400,000 сомон аст, боз муомила дорад. Оиди ҳам хонаи Вахш буда, ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Сулҳобод, ягон маълумот хоҳед агар шумо фаҳмидам. Якумаш рақамои мегафон дастӣ ахираш 3399 кор мекунад. Дуюмаш рақамои растия ахираш 1770, инаш WhatsApp дорад. Марамат шахсоне ки мехаред ягон маълумот хоҳед занг занед ва шумо фаҳмода метиҳанд. шахсоне ки хона, замин, квартира доред, хоҳем ки дар реклама монда, марамат рақамҳои болобуда 20 рӯй кунем, мо реклама мемонем. Мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, дар ҷамоати Ҳасанқул лаби роҳ 200 метр. Дӯстони азиз, ноҳияи Қумсангир дар Ҳасанқул лаби роҳ, аз лаби роҳ ҳамагӣ 200 метр то хонара. Хоб, то бозора мегӯяд, то бозори дӯстони азиз, Калона ҷумъа бозорда ҳамагӣ 3 километрае. Хона нав ремонт кардагӣ, хонаи навсох. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хона кардагӣ аст, ки ремонтошам замонавия, берун дунушам ремонт кардагӣ. Об, свет ҳаст. Якта калидор, баня, дӯстони азиз, кухни ҳамаш ҳаст. дӯстон, обуш 5 вақт об дорад. дӯстон, обуш пастиянӣ астае. Магазин, масҷид мегӯяд дар наздикии хонае. хона мегӯяд дастрошина фурӯхта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ, ки боз камтар муомила мешавад. 170 бо муомила дорад. Якумаш рақамои TCL дастӣ ахираш 3100 кор мекунад. Дуюмаш рақамои TCL ахираш 37 инашам кор мекунад, инашда WhatsApp доранд. ноҳияи Қумсангир, Ҳасанқул сони лаби роҳ дар намақсад, ки то бозора мегӯяд 3 километр ҷумъа бозор дастуни аст. Марамат магазин, мактаб, чизи лозимӣ дар пешаш буда, ягон савол томоша занг занед, нархша нархи арзон, сирочина бо савдо мешавад. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пушти семенфурӯшо мегӯяд. дӯстон, аз рӯи калон мегӯяд 600 метр мегӯяд дарун. 3 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 5 хона кардагӣ аст, ки хонаи дуэтажа аст, ки коттедж бо об, свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, обшин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Свет мегӯяд доимият, дӯстони азиз, обам дора мегӯяд, оби шаҳрия мегӯяд. дӯстони азиз, мақсад ки хона мегӯяд ҷои беҳтарина ва вариантҳои алиширам мегӯяд боша, ба квартира мебинем. Документҳои хона, сатҳои ҳамаш ремонт кардагӣ, ҳамаш аделин. Нархи хона 830,000 сомон аст, ки боз мегӯяд муомила мекунад. нархи хонара 830,000 сомон мондиянд, бо муомила дорад. рақамои мегафоншо ва рақамои WhatsAppшо шахсоне ки мисол алиш мекунед, ки мехарен, фақат дар рақамошон барои харидро тамос гирем.
ва дӯстон азиз, шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорен ё ки замин, квартира, мошин, ягон техника, ягон маҳсул барои фурӯшӣ барои реклама кардам, марама дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram ҳама чӣ пайваст дорем. мо рекламада фурӯшда мегузорем дар YouTube, Instagram, TikTok, Facebook дорем. Марама рӯй кунем. хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар комментари назик аз куҷо хона лозим аст мо пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Истиқлол. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст, кухни, ҳамон аст бо калидрашто назди боз ҳоҷатхона, об, свет. Дар кӯча мегӯяд 20-25 метр мегӯяд, болотара мегӯяд об ҳаст. 6 сотиқ замин аст, 3 дар хона тайёр бо об, свет, хобгӣ дашмаҳкам, хонаҳои барак. Якчанам дарахтонам шунагӣ ҳаст. хона мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомон ки боз муомила дорад. Амин нархи хачонмондиан 160 000 сомон аст, шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Истиқлол. марама шахсоне ки мехарен рақамҳои мегафони ҳисобшо, рақамҳои WhatsApp-шон, маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гиред. лайкҳоро занед сонад навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар пеши даврӯзаи Кӯлоб. дӯстони азиз, ҳамин пеши даврӯза қарор дошта наздик лаби роҳи Калонда. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ дӯстони азиз ки боз калидор дӯстони азиз дорад. ремонтам дорад ошхона, баня, ҳезумхона, аделни дӯстони азиз ва лаби роҳ. хона мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомон аст ки боз мегӯяд муомила мешавад, шаҳри Кӯлоб, пеши даврӯзашда. марамат ҳамиқа маълумот навистагӣ ҳастанд. шахсоне ки мисол оиди ҳамин хона ягон маълумотҳои зиёдӣ мехоҳед, метавонед ки занг зани маълумотша гирен. бозам гуфта мешавад ки кадом ки дар ҳамин навори мо наёфтем, хонаи маҳқулӣ, замин ё квартира наёфтем, дар комментари нависед, мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаш кунем. наёфтем, бо видеои ояндаша ждат мекунем. ва шахсоне агар хонаи фурӯшӣ доранд, дар рақамҳои буловда 20 на WhatsApp имо аст, рӯй кунем, мо реклама мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ, яъне ки шаҳри Бохта, тарафи Колхозобод, Ҷалолиддини Балхии Румӣ, дар ҷамоати Хелевард гуфтагӣ аст, деҳаи Гагарин 2. Хелевард, деҳаи Гагарин 2. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки ошхона, баня, кухни дӯстони азиз, 3 дар хона аст, калидорушкатӣ, хобгӣ дашмаҳкам. нархи хона мегӯяд 210 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. 210 000 сомон аст, фақат илтимос мегӯяд харидории конкретан бошон, мегӯяд арзон мекунем. соҳибшон ҳамиқа маълумот пешкаш кардагӣ ҳастанд. шумо агар бо ягон маълумотҳои иловагӣ боша барои фаҳмидани худатон, метавонед ки дар рақамҳои поёмда мегафон аст, тоқа ва рақамай зангзани маълумотша гиред. лайкҳо аз шумо, хонаҳои навнав аз мо. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар кӯчаи Гравзавод. духонага квартира аст ки дар сеюм мушина қарор дорад, 42 квадрати метр. боб, свет, таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. дӯстони азиз, квартира мегӯяд бо тамоми чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. духонага дар сеюм мушина 42 квадрат, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Колон, яъне кӯчаи роҳи Гравзавода қарор дорад. квартира мега барои зиндаги кардан мегӯяд 100% мега тайёр аст. нархи квартира мега 335 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила ва савдо мешавад, бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. вариантҳои хуб рафта бина махқултон шавад, савдо кардан гирем. прамои рақамҳо мегафони ҳисобишона ами 46 марамат занг занем. дӯстони азиз, мо меҳнат мекунем барои шумо. шумо ҳам як лайкра дариқ доред. барои мо хеле муҳим аст ки шумо лайкҳоро занед ки видео паҳн шавад, одамое ки хонахар, квартира харанд, соҳиби квартира шаванд. шумо ҳам ки мисол ки мехаред, агар наёфтед вариант, дар комментари нависед, пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, бояд тайга қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шомансур. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 59 квадрати метр. дом худаш 4 ошона аст дӯстони азиз. квартираи ҳозираи мо дар сеюмаш қарор дорад, 59 квадрати метр. дӯстони азиз, бо баъзе чиzoш мегӯяд фурӯхта мешавад, бо ҳамаи чизаш не, бо баъзе чиzoш фурӯхта мешавад мегӯяд, яъне ки баъзе чизош кати хоб ошхона, баня, кухни, тем, ремонтҳои замонат ҳама чи дорад, яъне ки бо баъзе чизоша мегӯяд метиҳем, баъзеша мегирам, бо хахтон маслиҳат мекунен. нархи квартира мегӯяд 405 000 сомонӣ, ҳамин хел нархша соҳибшон мондианд. квартира нархаш 405 000 сомон аст, боз муомила нархамош аст Вавилон, марама занг занед, маълумотша гиред.
мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғун-Тепа, яъне ки дар Шабчарух дӯстони азиз, рӯпарӯи стадиони Юнуста. Якхонага квартира аст дӯстон ки духонага кардага, балконшон мегӯяд хона кардага, обшӯ духонага кардага аст. Бо бетори маълумота гирен. Дар дуюм мошина қарор дорад 35 квадрати метр. Рӯпарӯи стадиони Юнус пеши мақсад ки нихӣ мешавад. Балконшон мегӯяд хона кардага, дӯстон духонага бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. Яъне ки чӣ дорад? Кондитсионер дорад, телевизор, холодильник, қолин, термис, кухни гарнитур. Ҳамаш мега места. Ремонтуш нав кардага мегӯяд. Техпаспорт дорад дӯстони азиз, ки фақат сумкати мошинкати алиш намешавад. Нархи квартира 255 росомон монди аз соҳибшон бо мегӯяд ҳамира арзоне ки кадоме ки мисол суми наличкати мегирад, ай 255 та боз муомила савдои хуб мешавад. Хоб дар поёни рақамҳои мегафони соҳибшон аст ахираш 88 марама шахсоне ки мехарен ягон мақсад маълумот хоҳем фаҳмидан занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маркази Ҳисор дӯстони азиз. Духонага квартира аст ки дар даҳум мошина қарор дорад 48 квадрати метр. Квартира бе чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад ва айша хайбухтун маслиҳат мекунем. Мақсад ки ошхона баня кухня ҳастай. Квартира ҳамаи чизои мақсад ки техникора дорад, не ки мақсад ки наша мегӯяд бе чизи чора мондагиан. Нархи квартира 360 000 сомон аст, фақат ки ҳамин квартираи холӣ кати, мақсад ки бе холодильник, бе телевизор, бе хечӯш мақсадам хел навистиян. Хоб прамои рақамҳои ва виношунаи маркази шаҳри Ҳисорда квартира қарор дошта ремонтҳои мақсад ки хектек ҳамин ремонтҳои зури зур кардага аст. 360 муомила дошта дӯстони азиз. Мо чанд қайки мисол тонистем ба шумо расодем маълумотша. Квартира мегӯяд ҷамъи 3 тата ҷои беҳтаринае. Баромад ягон шахсоне ки мисол мехарен ягон маълумоти иловагӣ бошад, аз соҳибшон пурсен. Ва як чиз дига хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. Аз ҷое ки хона, замин, квартира лозимае дар комментари нависед пешкаш мекунед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафҳои деҳот шуда дӯстони азиз. Кадом кӯча ҷамоат шахтор мепурсен? Ноҳияи Рӯдакӣ. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз ки гирдаш полни худ ба сетка маҳкам. Масалан як хонаи 3/4 духтагӣ аст. Гирдаш маҳкам бо сетка як хона дорад дӯстони азиз времинка. Нархаш мегӯяд 35 000 сомон дар ноҳияи Рӯдакӣ тарафҳои деҳоттараш, яъне ки айшар дурунае. хоб оиди ҳамин хона маълумотҳои конкретна ва аниша метавонед ки аз рақамҳои намин мегафони поёмда ахираш 84 маълумотша дӯстони азиз занг зада пурсен. тоқа суми холия алиш палиша мешавад, ҷои хонакӣ дорад, мароматонед занг зада маълумотша бо гиред. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар 10 микрорайон дӯстони азиз. Духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад 47 квадрати метр. Боб свет таъмин аст. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, ремонт дорад. Квартира бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. Квартира дӯстони азиз тар мақсад ки телевизор, холодильник, нами кондитсионерам хечо дорад. Яъне ки бо чизи чорааш мегӯяд фурӯхта мешавад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи 10 микрорайон дӯстони азиз. 3451 нависи ишара метавонад чӣ маъне дорад, ҳамин хисобшо нависанд пешкаш кардам. Нархи квартира 250 000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. 250 бо муомила дорад. Маромат метавонед ки маълумотҳои пурра аниқша аз соҳибашон гиред. Кадоме ки хона дорад реклама мекунем. Ин буд навори музаимон то видеои оянда.